салому алейкум, субҳ бахайр дӯстони азиз. Ин дафъа насиб боша ҳамза касои гуфтагӣ бачаакора бояд навор бигирем. Ин саҳар хеле интизор шудем ки автобу бироя, баъд ман мисли наворгирӣ бирам. Хеле автобу биромадади камкам туман аёлиам. Саҳарҳо ростига барвақт туман мешава. Туманам хезер мекуна иҷара ки дига пеша намебинем. мо тасмим гирифтем ки айни ҳол Чиғдара гуфтагира навор бигирем. Аз Чиғдара баъд як нафар раҳи чира гуфт мазори ҳазрати Хоҷа Гулҷона. Унҷара мерам навор мегирам. Баъд аз унҷа насиб боша тарафи чира. баъд ана тарафи Глисирха. ин се ҷора ба кадом хотир? Ба он хотире ки якумш ки раҳ ҳамчун қарибтара. Раҳ қарибтара як. Дуюмш ки вақтам бисёр намерава ҷа. вақт бисёр кама. Ростига та бекор бошӣ ки ба ҳазоб раси он какини боз зудтар мешава. баъзан бародаро ҷа хафагариам кардесан ки мо мембрем ай навистара, масалан за каси мо ҷо намешава. ин қадар ҷора мегем намекунем шумо. назма тарафи лои балка катид раҳи Чиғдарада мерем насиб. якумш ки дӯстони азиз вақт камтара. дуюмш ки ростига боз ҳами наздикора ба он хотирам як чи дигаши буд ки дафту мошинами газ намбара созай. шароит инсон ҳар хел мешава. як вақт мебинӣ ки полни бак задаги, як рӯз дига мебинӣ ки нест газ. туман иста бисёртар буда, автобус камтар зуруш нарасидесай. ман агар ҳамин рӯз навора мегирифтам, мумкин ки давоми ҳафта дига тарафо омада наметонистам. бо видеои шумо задешка мешид, баъд бо мегуфтем ки масалан бо иҷро накардин ака. рости гап чанд бародаро гуфтанд ки ака мо масалан дастгирит мекунем, коди картатамон 1 рубля 10 рубля мепартоем. неки як 2 ҳафта зиёдтар шид ман коди карта мондагим, ҳатто 1 рубл гузаштагӣ нест аз ягон нафар. ҳеҷ гап не, ман то ҳадди имкон чанд қайшава мекунам. проблема нест. ман ба ин хотир раҳои дур хафа нашед. масъалаи не масъала. якумш вақт нест, дуюмш ки расход калон раҳи дур. як бародар оли кирфи сеюм сари насос гуфта буд, улҷа вақт нест, нарафтам. шояд бо ҳамин видеоро тамошо кунам, бо буга ки бо мисол чӣ мора ҷо накардем. ними раҳи Чиғдара мерафтагӣ намиҷа ям территорияро ба фикрам ҳаминҷа саршидаги Чиғдара мегам. ин домлура бина, хуб ба ҳамин тараф биохӯй. оли мошини кадом хеш савори боша бишносад, ба нигаҳи мошини амакӣ ман буд гузашти. хайрат ки қоқ будаст. ҳамин бегаҳ муҳика карда будем, ба хотири шумо омадем раҳода. шояд дар ин видео ҳозир масалан амо мухлисо яка қиматчоам буга ки барои чӣ вай видео яка қиматчоа напардохтестим. мо рости гап дубор се бо як бародар да занг задам бо кас касета вай мекарда. як касета медод. он рӯз занг задам ки гуфт брачка, ман дар хотири худ ҳастам. рости гап гуфт ҳамо касетаи вай шумо гуфт наомадеса, як бачаак дастай гуфт наомадеса. мо агар ҳамо биёя ҳатман мо ҳам касетаро гирифта рафта дар ҳамо студияе ки бояд мо овоза бигирем, петре кунем, барои шумо партиам студияда навор мекунем, нишон медиҳем. ҳатман дар ҷа навор карда нишон медиҳем. ин бародармо чӣ ки сеистага ҳамаш ро дистайчи. ин тараф ҳама пахта. имрӯз дига пахта бучидагиаи пайо мондаги оли нозадаву ночинда. ҳоли бизанам баъд чинда насар мекунанд.
بسیار مردم اینجا در پایچینی در یادش میزنن نوارا بینه. میگه از زمان پایچینی میرفتیم کارچوفکا میکردن. از این خاطری که وقت کمتر های کمتر دیگه پایین طرف میریم برادرها میگردیم طرفی 4:30 و خوجگونگون هم طرف میریم نصیب باشه. ولی یک چند برادرها دیگه خواهش کردن که این خیلی نوار گرفته میره این قمانی نداره بشی کت یک صحبت که این خوبه فکراتون پیشنهاداتون ایدئاتون قبول میکنم برادرها نصیب ولی همش میشه مایده ولی آهسته همش ما همی کم بیش که نوار پرتیم یوتیوب خولی نمونه اون وقت کار کنی های پیش های وقت بسیار های ایدئو دیگر های با تامان یک کن موادای خوب دیگر تیار میکنیم. هر آنچه که در نویه وقت شد اخبار گزارش خبر یکان چیز ما حتما میپرتیم که شما با خبر باشید همین چیزها ببینیم کمی هم باشه خرسان میشه که اونقدر اگر بایم نباشه. طرفو بردار تومان بسیاری بعد دیگه همین بونه ایساندین که اکاق چقدره را یا برگه سخت شو سیونکه که حتما سیونکه میکنیم نه که امروزش همین قدرش ده وقت مکمتره بسته بفکرم شاید حتما میریم طرفی از او از خود گونجان نوار میگیریم. دوستانی عزیزی طرفی چی اومدیم این قدر تومان وزنی بعد ولی طرف افتاب نخیسته خشنا برومه که این تومان ها برداره ای زمین وقت پیشتا نمیبینی توکلش به خدا میریم نوار میگیرم طرف هم ببینید تو جایی را که نشون چیه ببینیم شاید بعضا نفرها بگه که بچه تومان بگی جو نوار گرفتی یکون روز دیگه با وقت چی داد من میام از این نو طرف چی در رفته استیم ولی ولوی کانال پوست نرستیم. من فکر کردم پرا افتاب بسیار هایی که برات افتاب نبرومای تومان ولی پونج قدگی های جره نه پیش مزوی روسو را گذاشتیم. اینجا سویتافور بافکرم که نه سویتافور کار نکرده سوده تیم بولی جا بولوی دریا هایی که عبورا تومان میشه اینا بولوی پوست خیلی گرم نداره تومان هم نگاه کنی کم کم یاد میکنی روزوی تومان بدن از خیلی گشتن تونه در جره من اینجا گفتیم بگردم تا میگردم نصیب پیش خونه که غویب کتی میگذاریم یک ایجاد افتاب باید تراک برومده اخش رو که ببینید است همه همون کچه های از ما به نزدی مزار حضرت خوجگونگون میگذاریم خداوند رحمت مغفرتشان کنه. اکثریت مردم نوحیت در همین قبرستان گذشتگان خود را میگرانند. در عقد اینجا هم بسیار تومان بودگی قبرستان کشاده زندگی بسیار تومان طرف بینی هم تومانی که طرف تومان هم شود دیده تازی کوچه طرفی چپ بلندی میبروی مایده طرف چپ اویسته تا میخریم واقعا هم کوچه باریک های هم تومان های اگر یکون ماشین استیز بیوه
намебини пештар. ҳама и ба хотири чӣ? Ба хотири ҳамое ки шумо дархост кардем, мо дархости шуморо иҷро кардастем. пас ак дар ин ҳолат кира зӯрш омадааст, масалан яқа ҳавои туман пешта намебинӣ, сол навор карда майда майда ҳаракат кунӣ. ҳамин кӯча роста ки ай меравам ӯ параи район мебурӯй. хай одамои гайҷа медонанд куҷо меравам. мошин омадааст. хай дӯстони азиз, роҳ туманай. ман фикр мекунам он тараф рафта нигар ягон рай надора, ҳечиро намебинем. бисёр мушкил шудааст. ин тараф вазнинтар, химам пеш мана дидестам. ба ин хотир ман хоҳиш дорам раҳи иҷара қатъ кунем, наворгириша ягон вақт дига бо навор мегирем. раҳи гили сирхакӯя барем, яке автобус ҷабр омадай, ора мегириму баъдан бармегардем. аз он тараф омадем, раҳи гили сирх, раҳи калон кам дарак рӯшантар будааст. аллак автобус омадай чӣ? аз ку тарафи гили сирха барем гирем. дӯстони азиз, он нафароне ки хоҳиш карданд аз мо ки ҳамҷа навор бигӣ, намедонам як нафар касе буд илтимос кард ки гили сирха навор бигӣ. дар инҷа ман комментарияда навиштамш ки насиб гап нест, ҳатман навор мекунам. ҳай мо навора мегирем. шумо аз мо хоҳиш кардем ки навор бигӣ, мо навор гирифтем ва мо аз шумо хоҳиш мекунем ки шумо ҳамин видеоро то ба охир тамошо кунед, лайк монед. агар илоҷиш боша бубинед ки хай подписатсия карда набошед, ҳатман подписатсия кунед. баъд як чизи дигар, агар илоҷиш боша, хоҳиш, илтимос, дар историяҳои имо, масалан чӣ хел поделитсия мекунем, ку дар имоатон поделитсия кунем, нафарам як рӯзи 24 соат нест, як бори поделитсия кунем дар имоатон. ай бо дошта бошем ягон чизи дига ки силкоша партен ҳамҷа беста, масалан барои то дигаро бубинанд. шояд ягон нафар бо шиносои шумо ҳаст ки аз ҳамин ҷа як ҳамин навора мебинад, шояд як лаҳза хурсанд мешавад. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам аз ҳамаи шумо ки дар имоатонам поделитсия кунед. ай тағоё дам гирифтеса кам дарак ба фикрам автобус омада як канҷак шиш диям. инҷа ҳамраҳи гили сирх иҷа рӯшантар нисбат ба лаби дарё, барои ки уҷа худаш лаби канали пост ҳавлаи дуруни об мехезад, худаш ябора туман вазнинтара, у тараф бисёр вазнин буд, барои ки лаби об буд. айҷа кам тарак пешта мебинӣ. ям раҳи гили сирхай. рост шабгун раҳотон олямам хеле ай. ҳеч ягон тағйирот нест дар ин раҳ. раҳи навбаҳораҳо зур кардан, асфалт кардан, хелаши. ҷамира аввалам раҳу ҷазир буд. касе ки масалан мегуфт ки биё тарафи навбаҳо рафтан дар кор, ғамаш мегирифт ҳамон ронандаро ки раҳош бисёр ҷазирае. ане раҳи гили сирхам хелае. хеле хак состарак ая. лекин ба ҳар сурат ягон тағйирот нест. баъзан пешои хонаҳо чиқирош нафар кардем. хулоси гап ана ҳамин кӯчара кӯчаи гили сирх меган. ба фикрам ози баъд аз ин кӯприки якум, кӯприки дуюм, тарафҳои хонаи мақсуми хуршед меган ки аз он боло бо тарафи чапаи комсомола он та мебура мерава кӯйбешу тараф бо мебури то мехи пеш панҷшаҳи бузургади шаҳр меравем. кӯчаҳо як аҷоиб ранги мисли рагҳои хунгард дар бадани инсон аст, ҳамон хел иш ба иш пайваст шуда мераванд. аҷа пеши мактаби як ҷайа мактабчае филиалае ба фикрам ҷа муаллими рустам ҳар ҷоша дарс дай. як бародарам мешиносам, мошинаш дар онҷа мондагӣ ҳар ҷоша дарс гуфтесай. иҷадам пахта чиндагӣ паёш ҳам хистагӣ качуфка нокарда начиндиан олия
автовай тарафи чап омаде сай кам дарига зур бизана алакай пара рӯшан мекунам. ҳамин навора тамошо кунед, ҳеҷ гап не. Агар маъқул нашид ҳатман як бор дига омадаmu навор мегирем. рости гап тума нахимам, дар назарам қадар хуб наомадест. Ине ки ба ҳар сурат хоҳиши шуморо рад накунам гуфтам омам навор гирифтам. дар кор шид ҳатман бо мегирем дар рӯзои автовию дар рӯзои хушрӯш бо ба тамоми гуфтаҳое ки шумо бигем ом хе навор мегирем мепартоем шумода. аст яхе бародаро бисёр миннатдорӣ баён мекунам. мен аз якан азо раҳмати калон худо нигаҳдор боша ки мисол дархости моро иҷро кардеси. ҳаза бо яхе нафарониши мега ҳамиам наворгирӣ шид я та дизлайка мезанад дар пешони навор меравад. не якум коприк дарёи лой ин кӯчаам та тарафи мағфирма мераванд, кӯча мебра мераванд. ин тараф автобус омадаем. ана касе агар ёд дошта бошад дӯстони азиз, дар ана ҳамин қарибиҳо як чашмаҷон буд. як чашмае буд ки мо ёдам аст ҳар як ифторҳо мешид, таробеҳҳо мешид, бегоҳ дар тобистон барои рӯза шукоидан аз ҳамин ҷо омада об мебурдем. ана ҳамин пеши усталбани поёнаем. ростига бози бисёр ба фикрам ҳаштегаем. ана инҷа чашмае. бози ба фикрам камтарак ҳолатш хуб нест. аввал мардум бисёр рой меомаданд амҷа. чашма амта оби хушрӯй мебуромад, оби тоза, оби мусафои ширин. меомадем ба заминҷа вай мекардем. аз он тарафи чашма дидӣ ман худо нав аҳамият додам. онҷадам як қабристоне будаги аст, як манзилгоҳ. худованд раҳматашон кунад. аз ин тараф дӯстони азиз вақти глисир хаёнҷа буд мешава. ин параи чап дарё, тарафи рост зубур, ҳамин раҳ рост мерава, та чапарафи дигар мебура мерава. барои он хаҷа туман вазнинтара. ба ҳамин хотир дӯстони азиз хай шумо гуфтем мо навор гирифтем. хоҳиш мекунам як бори дигар ки ҳамира битонед дар имоатон поделиться кунед дар ягон лентаи ана одноклассника ягон вай дигар дошта бошем бимонед. ташаккури зиёд ки то ин лаҳза навори моро тамошо кардем. худованд нигаҳдортон боша. паноҳтон ба худо дӯстони азиз.